агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи 11 июни соли 2024 аз ошкор шудани як ҳолати гирифтани пора аз тарафи корманди нозироти андози шаҳри ваҳдат хабар дод. бино ба гузориши маркази матбуоти агентӣ, дар натиҷаи гузарониндани чорабиниҳои оперативию ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд, ки Ҳабибов аз 3 октябри соли 2023 то кунун дар вазифаи мутахассиси пешбари гурӯҳи хизматрасонӣ ба соҳибкорони инфиродии шӯъбаи хизматрасонӣ ба андозсупорандагони нозироти андози шаҳри ваҳдат кору фаъолият намуда, ҳамчун шахси мансабдор дар давраи фаъолияти корияш ба ҷинояти гирифтани пора даст задааст. маркази матбуоти агентӣ дар шарҳи ин парванда гуфт, чунончи Ҳабибов зимни фаъолияти хизматрасониаш қасди ба даст овардани фоидаи муфтро назди худ пеша намуда, давоми моҳи марти соли 2024 аз Шаҳрванд 3 барои тартиб додани санади муқоисавӣ ва мусоидат кардан ҷиҳати қатъ намудани фаъолияти соҳибкории хешовандаш А ки иҷрои амали мазкур ба доираи ваколати мансабиаш дохил мешуд, маблағи 10,000 сомониро ба сифати пора талаб карда гирифт, ки дар натиҷа аз тарафи кормандони агентӣ дар ҷои ҳодиса дастгир карда шуд. дар робита ба ҳолати мазкур нисбат ба Ҳабибов бар асоси моддаи 319 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, баъди анҷоми тафтиши пешакӣ барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол гардид. худи Ҳабибов ва ё адвокату наздиконаш барои шарҳи қазия дастрас нестанд, вале ба ӯ бар асоси қисми 1 моддаи 319 барои гирифтани пора аз тарафи шахси мансабдор ҳамчун ҷазо ҷаримаи ҳангуфт ба андозаи аз 3650 то 9125 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне аз 262900 сомонӣ то 657000 сомонӣ ва ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати то 5 сол таҳдид мекунад. идораҳои андоз дар Тоҷикистон ниҳодҳои фасодзадаи давлатӣ ном бурда мешаванд. ҳар сари чанд вақт дар бораи боздошти чандин корманди андоз бо иттиҳоми гирифтани пора ва дигар ҷиноятҳои коррупсионӣ хабарҳо ба даст мерасанд.